ассалому алайкум дӯстони азиз, ба диққат гӯш мекунем. Видео хеле муҳим аст. Пага рӯзи тоҷикон аст, 16 август дар Москва. 6 та ҷанговари худму ё боецои худму чӣ меган мусобиқада иштирок мекунанд. илтимос кадмит билет доре ё ки намедуни айгиҷо билет бихари инами рақами WhatsApp занг бизани ака Баҳриддин Ҷалол ё ки Баха Ҷалол мешиносеш, аз ҳамин бародар харидорӣ кунед. Аммо омаде якум дараҷа ахлоқи мусалмони тоҷикӣ, баъди вай либосҳо омаде ранги удафа баъзеамон бахлачка шапак ё ки боецоро ягон душноб накунем. одобу ахлоқи хуб нишон метиҳем, дастгирӣ мекунем, Тоҷикистон ба пеш мегем, ҳаракат мекунем ки ҳурмати иззати ҳамдигарро фаромӯш накунем. ин ҷанги яъне ки чихено спортивни интереси бачаҳоан меҳнат карданд, заҳмат кашиданд, худованд дастболо шаванд, мисли бачаҳои даҳияи Европа медалҳои бисёр овардан, чӣ мегӯянд номи тоҷика баланд бардоштан. аз шуморо хоҳиш мекунем, одобро фаромӯш намекунем. дуо кунем ки дастболо шаванд ин бародаро чикор кунем ба ватана соҳ саломат боз бигарданд. илтимос ахлоқу одоби мусалмони тоҷика фаромӯш накунем. кадмет ҳуҷҷат надори, илтимос набиё, вазъият ноором аст. кадмет омади биё, ин ҳамин тай описани видео мемонам, аз гиҷо билет мехаре, аз кӣ мехаре. илтимос радои хутона бихаре, омаде дар ради хутона баъбав бекори бемаънигӣ накунед, аммо дастгирӣ барои чӣ кунем. худо нигаҳдор. Тоҷикистон ба пеш. ассалому алайкум.